Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако нигоҳ кунед чӣ хеле материалои фасони королевский барашка омада. духтаро глои зинда зинда кати диден аҷоибот хушрӯ. хоҳиш мекунам духтарако сурат напурсен, сурат надорум. айрӯи видео скриншот када равон кунем, заказ қабул када доставка равон мекунем. болошон духтаро металликое ки нихели то қиёмат ашаки нихелиошон намера рангошон мақсад заводское аҷоибот хушрӯ. 3 метри 250 сомони духтаро. Немқа расветка дора. Касе успет кад наличи дорем ҳозираша духтарако. Баъзетон баъд 1-2 моҳ менависен надорем. Даже ҷош мебиёд 3 рӯз мегзарад тамом мешавад. хоҳиш мекунам духтаро кадомеш маъқул меша скриншот када дар WhatsApp партоен. ма будан набудани материалро шуморо дар WhatsApp мефаҳмонам. Не ки без скриншот савол натиен ки ҳам хеле материалотон ҳаста гуфта. ҳатман духтарако скриншот кадан дар кора духтарако. 3 метр 250 сомон духтаро ина. 2-та 4-та 6-та расветка бдай. ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтаракон. навори имрӯза аст анами намуд барашкаҳои сел санги дар даруни санг тар задагӣ гирифтагӣ духтаро. диден аҷоибот хушрӯ. 3 метри духтаракон 180 сомонӣ. касе обтоби мехарад бояд чӣ арзон мекунем. доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтаро. на хоҳишмандо марҳамат метонем заказ кунем. чуноне ки гуфтем доставка ҳаст духтаро. диден чӣ хел рангакошон хушрӯай. на оранҷевый цвет. на сабзи талха барг. сабзи тёмный мегам бисёр одамо. на фиолетовый бо духтаро. ай модел. мана духтарако диден хушрӯги барашкоя. мана бо сабз барои модаро. бисёри расветкои ҳозиравон барои модарҳай. духтарако як ранги дигар. хоҳиш мекунам духтарои хушрӯи ма сурат напурсен. ҳамашон чизе ки дар навор нишон додем ҳаминан. ни рангшам фасон мани малиначашам ни обычный цвет. ина светои тёмнитар. мана 3 метр 180 сомон духтаро. касе обтоби мехара бо майёр арзон мекунам духтаро. нашоти обтоби ба 1000 бинависен. ина духтарако боя барга ки фасони дигари 180 сомая. ҳамин нархе 180 сомон духтаро. диден аҷоибот хушрӯ. сер сангаи расветка дошта бошад. на расветкош 5 та расветка бдай духтаро. аҷоибот хушрӯ. ина и цветча бинен чӣ хел фасонай. листикакои хушрӯ дошта. ҳама листикошта гул дора духтаро. то лави доманша санг загашта болои почотон бесанг намона. бисёро мега иҷаш бесанга уҷаш бесангай. ин духтаро ден аҷоибот хушрӯ. 3 метр 180 сомони духтаро. ҳама рангош ҳастай. ин шабни духтаро дар дари санг тар задагӣ бовар кунем. сери цвет. лимоневый саат виторите читари цвета.